арзиши патенти меҳнатӣ барои муҳоҷирон сол аз сол иваз мешавад ва нархи ниҳоии онҳоро мақомоти субъектҳои Русия муайян мекунанд. салом бинандагони Хабар ТЖ, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. итак мо мебинем ки арзиши патенти корӣ дар мунтақаҳои Русия барои соли 2020 Москав 5350 рубл, вилояти Москав 5100 рубл, Санкт-Петербург 4000, Воронеж 4678, Екатеринбург 5400, Казан 4134, Краснодар 4351, Новосибирск 4308, Омск бошад 3738, Самара 4090, Челябинск 5000. ва чӣ хеле ки мебинед бо арзиши патент ё иҷозати корӣ барои муҳоҷирони меҳнатӣ дар соли 2020 боло бурда шуда 5350 рублро ташкил хоҳад дод. вакилони парлумони вилояти Москав қонунеро қабул намуданд ки тибқи он арзиши патент барои муҳоҷирони меҳнатӣ дар ин вилоят ба 350 рубл гаронтар хоҳад шуд. ҳамин тавр дар соли 2020 арзиши патент дар ин минтақа 5350 рублро ташкил медиҳад. бояд қайд кард ки дар соли 2019 арзиши патент дар ин минтақа 4750 рублро ташкил медод, аммо дар соли 2018 арзиши патент ба 4500 рубли русӣ буд. қаблан мақомоти шаҳри Санкт-Петербург низ эълон карда буд ки арзиши патент барои муҳоҷирони меҳнатӣ дар соли 2020 боло бурда мешавад. ҳамзамон бояд қайд кард ки ахиран шаҳрдоди Москав Сергей Собянин гуфта буд ки бояд ба муҳоҷирони меҳнатӣ бештар патент дода шавад. ба гуфтаи вай меҳнати муҳоҷирони меҳнатӣ нисбат ба шаҳрвандони Русия набояд арзонтар бошад. шумо чӣ фикр доред дӯстони азиз дар бораи патент, барои чӣ боло рафта истодааст ва мо бояд кӯшиш кунем ки РВП гирем? патент ба мо тоғрӣ намебиёяд, чунки ба ин ойлики 20-25 ҳазоре ки мегиред намешавад. барои ҳамон мо бояд кӯшиш кунем ки РВП ва ё гражданство гирем. шумо чӣ фикр доред? ҳатман нависед дар комментарий.